خواستیم فصل ماتریس من همین ماشین موتور کردیم موزی 3 سیلندر داره تیکو کوزوش سابوکه запчасташ арзон ригарда бисёр тико 100 километрда 5 литр мехӯрад. барои ман тамғаи тико хоб бисёр маъқул аст. хоб ман давоми 7 сол шуд ҳай мекунам дар шаҳри Турсунзода. дар шаҳри мо тамғаи тикоро ҳама қариб ҳама ҳай мекунад. ҳам камасраф, ҳам запчастҳош бисёр, ҳам устуҳош бисёр. мақсад ба ман тамғаи тико хело маъқул аст. сӯзишворӣ 10 литр моеъ газ кати раҳи ростда 170 километр гашт шуда.